дар яке аз пойгоҳҳои таҷрибавии Академияи илмҳои кишоварзӣ дар мавзеи Тангаии шаҳри Ваҳдат қариб ҳамарӯза олимону шогирдон аз рӯи мавзӯъҳои илмие ки оид ба ташхис, коркард ва тарзи истифодаи замин аз рӯи баҳодиҳии хок мебошад, тадқиқоти гуногунро идома медиҳанд. оғози корҳои илмӣ тадқиқотӣ дар бораи истифода намудан ва дар корҳои илмӣ тадқиқотӣ таҷрибаҳои саҳроӣ истифода намудани нуриҳои микробиологӣ ин оғозаш соли 2014 мебошад ки баъд аз соли 2016 барномаи омӯзиши таъсири нуриҳои микробиологӣ ба хусусиятҳои хок дар шароити тобистони марказӣ оғоз намудем ва дар солҳои 16 ва 17 аллакай мо дар раванди корҳои илмӣ тадқиқотӣ оиди истеҳсоли штам ё хелҳои бактерияҳои ризобиум фасоли яъне азотобактерин мо шурӯъ намудем ва соли 2017 аллакай мо штами миллии бактерияи ризобиум фасолиро ихтироъ намудем. баъд аз солҳои баъдинаш мо инро дар тоҷикистони марказӣ дар хокҳои минтақаи тоҷикистони марказӣ зина ба зина мо корҳои илмии тадқиқотӣ бурдан ба натиҷаҳои назаррас низ ноил гардем. донистани таркиби хок ва аз рӯи нишондоди илмӣ коркарди он ҷиҳати рӯёндани зироят аҳамияти муҳим дорад. аз ин рӯ усулҳои омӯзиши қабатҳои хок бевосита дар саҳро ва дар озмоишгоҳ аз чанд марҳила иборат аст. аслан қабати хок вобаста ба рангу сохт ва мавқеи ҷойгиршавӣ дар тоҷикистон ба 8 гурӯҳ тақсим карда шудааст. ҳангоми омӯзиши қабати хок пеш аз ҳама зичӣ, дараҷаи шӯрӣ ва ғизонокӣ муайян карда мешавад. аз ҷониби дигар вобаста ба таркиби хок дараҷаи нигоҳдорӣ ва ҳазми намнокӣ ҳангоми ғизогирии решаҳои растанӣ гуногун мешавад. ҳангоми кишти зироат низ донистани талабот ба об хеле муҳим мебошад. аз рӯи нишондоди илмӣ нишонаҳои қабати генетикии хок муайян карда мешавад ки дар асл тағйирнопазир мебошад. ҳангоми ташхиси қабатҳои хок ҳар як нишондод барои коркард аҳамияти худро дорад. аслан даҳо усули ташхис ва серғизо гардонидани қабати хок мавриди истифода қарор гирифтааст ки дар соҳаи кишоварзӣ ба таври васеъ истифода бурда мешавад. дар соли 2017-18 аллакай мо ҳамин штами ризобиум фасолиро бо истифода аз нейтронҳои ҳароратӣ дар якҷоягӣ, яъне бо донишгоҳи миллии Тоҷикистон, факултаи физика кафедраи ядро, аллакай мо ин бактерияҳои ризобиум фасоли худро яъне ба воситаи нейтронҳои ҳароратӣ фаъол гардондем ки дар натиҷа муҳлати сабзиши бактерияи мо ки 2.5 шабона рӯзро ташкил медод, мо аллакай ин бактерияро муҳлати сабзишашро ба 10 соат фуровардем ки ин яке аз натиҷаҳои назарраси илмӣ ва бактерияи нав ви ҳамин ризобиум фасоли мебошад ки дар саноати коркарди истеҳсоли нуриҳои микробиологӣ саҳми арзанда мебошад. ҳамин гуна омӯзиши баҳодиҳии намудҳои хок ва алоқамандии хусусияти он ба дараҷа ҳосилнокии зироати кишоварзӣ ва муайян намудани коэффициенти бонитет барои дараҷаи ҳосилбандӣ хеле муҳим мебошад. нуриҳои микробиологӣ азотобактерин ин аз решаи растании лӯбиё гирифта мешавад, аз лундаҳои решаи растании лӯбиё гирифта мешаванд ва онро мо дар шароити лабораторӣ бо такроран месабзонем, ин нурӣ ба даст меояд. мақсад аз истеҳсоли ин нури микробиологии азотобактерин ин мебошад ки азоти атмосферие ки ба растанӣ фарз мекунем ки дар қабати сутуни 1 метраи болои 1 гектар хок 80 000 тоннаро ташкил медиҳад, ҳамин 80 000 тоннаро растанӣ ба худ қабул карда наметавонад. баробари ин ҳамин нури микробиологии азотобактерин як хусусияти дигар дорад ки дар таркиби худ маводҳои фаъоли биология аминокислотаҳоро дорад ки мисол мегирем ауксин, гетероауксин ва дигар аминокислотаҳое мебошад ки дар вақте ки афзоиш ҳамчун селитраи биологӣ дар шароити имрӯза ба ҳисоб меравад ки азияти экологӣ ба ягон ба растанӣ на ба маҳсулоте ки тайёр мешаванд ҳамин ба он зиён намебиёрад. аслан омӯзиши таркиби хок дар дилхоҳ ташкилотҳои кишоварзӣ ҳудудҳои ҷангалу соҳили рудхонаҳо ва махсусан
заминҳои бекорхобида ҷиҳати сифатнокии замин барои таҳияи нақша истеҳсолӣ ва харитаҳои кадастрӣ хеле муҳим мебошад. бояд мутахассисони ҷавон дар чоҳҳои интихобшуда ки аз рӯи ҷойгиршавии қабати хок аз якдигар фарқ мекунанд, бояд усулҳои омӯзиши хокро дар коркарди баъдии илмӣ мавриди корбарӣ қарор диҳанд. аз ҷониби дигар, ташхис ва баҳодиҳии хок аз рӯи меъёрҳои ташхиси обии физикӣ, биологӣ ва агрокимиявии хок, омӯзиши ҳолатҳои воқеии ҳосилхезии заминҳо ва дар ин асос муайян намудани чорабиниҳои кишоварзӣ, аз ҷумла коркарди замин, истифодаи нуриҳои минераливу органикӣ оид ба пешгирии таназзулшавии хок ҷиҳати бунёди боғу тогзор, чарогоҳҳо ва парвариши зироат вобаста ба масоҳат ва ҳудуди ҷойгиршавӣ, баҳодиҳии агроэкологӣ хеле зарур аст. таҷрибаҳои саҳроие ки мо татбиқ намудем дар минтақаҳои тоҷикистони марказӣ ва водии вахш, таҷрибаҳои мо истифода намудем барои коркарди инро дар шакли обакӣ мавлуди 5%, коркарди тухми картошкаро мо мегузаронем ки ҳоло ҳозир мисол мегирем, мо татбиқи онро аллакай дар минтақаҳое ки мо татбиқ намудему ба натиҷаҳои назараси имрӯза ҳосилнокиро аз 8 то 18 сентнер зиёд гардон. фақат барои истифода дар 1 гектар картошкаи тухмӣ мо ҳамагӣ 10 грамм маводи ҳамин хокаи азотобактеринро истифода менамоем ки басанда аст. баробари ин мо метавонем ки ба воситаи ғайри решагӣ, яъне ба воситаи ба барг додани ҳамин нури микробиологии азотобактеринро мо ба барги растанӣ низ метавонем ки ин ҳам яке аз эффекти муҳим мебошад, яъне натиҷаи самарабахш мебошад. дар пойгоҳи мазкур зимни ташхис ва натиҷагирӣ аз таркиби хок бо усулҳои таҷрибавӣ боғбунёд карда шудааст, ки дар муддати хеле кӯтоҳ тани ниҳолон бо қуввату қавӣ ва серҳосил гардиданд. ин штамми ихтироъкардаи худро фаъол гардондем, бо воситаи нейтронҳо фаъол гардондем ки дар натиҷа муҳлати сабзиши ҳамин азотобактер, яъне штамми ризобиуми мо дар 2.5 шабонарӯз ки ҳамин месабзид, мо ҳаминро муҳлати сабзишро ба 10 соат фаровардем, ки ин яке аз роҳҳои ба даст овардан ва хатти истеҳсоли нурии микробиологиро дар ҷумҳурӣ ба роҳ мондан ин сарчашма гирифтааст. зимни таҷриба барои серғизо гардондани қабати хок хандақҳои ба шакли уфуқӣ кандашуда манфиатовар буданашро собит намуд. дар муддати хеле кӯтоҳ маълум гардид, ки хандақҳо бо усули уфуқӣ бо биокомпостҳо имконият медиҳад, ки то 5-6 сол сабзишу ҳосилнокии дараҷаи баландро таъмин намояд. ҳоло ҳозир дар шароити озмоишгоҳии лабораторӣ мо қарор дорем, ки мо дар оянда тасмим гирифтем ки баъд аз пурра, яъне хатти саноатии онро кардан дар пойгоҳҳои худ ба роҳ монда, яъне истеҳсоли онро дар ҷумҳурӣ зиёд менамояд. таҷрибаи мазкур ба ташкилотҳои кишоварзӣ, махсусан боғдорон, бо баргузории машваратҳои омӯзишӣ ба таври васеъ тарғиб гардида, ҳамчунин дар шакли китобча низ дастурҳои тавсиявӣ тартиб дода шудааст. моҳияти ин кор дар он аст ки якум азияти экологӣ тоза мебошад, не ки дар шароити имрӯзаи хокҳои ҷумҳурӣ ки на он қадар ба моддаи ғизоӣ таъмин мебошанд, яъне нимтаъмин, камтаъмин мебошанд. бинобар ин баробари истифода намудан, яъне мо метавонем ки барои фаъол, яъне натиҷаи самарабахш гирифтан, мо метавонем ки истифодаҳои нуриҳои органикӣ, порӯҳои маҳаллӣ ва биокомпостро истифода барем, ки баробари истифода намудани ин маводҳо, яъне ки афзалияти натиҷаҳои ҳосили баланди зироатҳои кишоварзӣ гирифтан ба мо муяссар мегардад. олимони институти хокшиносӣ ва агрохимия барои омӯзиш парвариши дарахти чилгӯш ё павлонияро ба роҳ монданд, ки пеш аз ҳама бо хусусияти хосаш аз дигар дарахтон фарқ мекунад. дарахти мазкур ҳар рӯз тақрибан 6-7 сантиметр дар як сол бошад аз 2 то 4 метр қад кашида
дар давоми аз 3 то 5 сол метавонад ба 15-20 метр расад. паҳноӣ ва тани сахташ имкон медиҳад ки ҳамчун масъулаи сохтмонӣ истифода гардад. баргаш ҳамчун ғизои сершира барои чорво ба ҳисоб рафта барои истифода дар сохтмон басо қулай мебошад. чикадем бо тарзи қаламча мана мо читавр ки мебинем дар муддати кӯтоҳ мана хел намуд қад ва шакл дар муддати 2 моҳ ҳар як рӯз 10 сантиметр афзоиш меёбад ва ин ҳам барои пешгирӣ яъне ки пешгирии шуташавии хок гӯяма мешавад. сатҳи болои пӯшиши хока маҳкам карданаш биам гӯям хато намекунем. бинобар ҳозир мо ҳамина расаяна ҳамиҷоба шинонда аз қаламча парвариш карда шудем ва дар оянда мехоҳем ки натиҷагирӣ кунем. дар оянда ҳамин намуди ҳамин барои инкишоф додани дарахта зиёд намоем. тасмим гирифтанд ки дар сурати тавсия гардидан ба ноҳиябандӣ ташкилотҳои кишоварзиро барои парвариши чунин дарахт кӯмак намоянд. дарахти чилгӯш асосан даҳсолаҳои охир дар қитъаи амрико парвариш ёфта ба ҳудуди осиё тақрибан 5-6 сол пеш ворид карда шудааст. олимон дар он назаранд ки дар сурати шинондани он дар соҳили дарё ва ҷангалзорҳо барои тозагии муҳити зист манфиатовар хоҳад буд. ҳамчунин парваришаш барои пешгирии шусташавии хок, эрозия ва барқарор кардани ҳудуди ҷангал пешбинӣ гардидааст. дар сурати муайян кардани дараҷаи сабзиш дар сатҳи баландӣ аз баҳр барои васеъ намудани масоҳати павлония қаламчаҳо тайёр карда мешавад. ҳамин гуна дар пойгоҳи илмии таҷрибавии тангаии шаҳри ваҳдат олимони институти хокшиносӣ ва гурӯҳхимия аз рӯи 10 мавзӯи илмӣ таҷриба гузаронида ҳамзамон барои онро дар истеҳсолот татбиқ намудан кӯшиш менамоянд. ба ғайр аз картошка мо метавонем ки дар дигар зироатҳои кишоварзӣ ғалладонагиҳо низ истифода барем, мо боз полезиҳо истифода барем, мо метавонем ки дар бодринг истифода барем. якчанд вариантҳо қати яъне намунаҳо қати кор кардем. мисол намунаи таҷриба гузошта истодем, назоратӣ якум, дуюм, сеюм вариант то қати истифода намуда истодем ки чунки баробари ин усулҳоро истифода бурдан мо маълумотҳои дақиқа мегирем ки меъёри истифода бари он ҳосилнокӣ дар зироатҳои кишоварзӣ ҳамин афзалиятҳое ки ҳамин нурии микробиологии азотобактерӣ метиҳад мо аллакай мо метавонем ки бо дили пур яъне ки мо метавонем ки ба заминистифодабарандагон, ба кишоварзон, ба фермерон ва дигар намуди заминистифодабарандагон мо аллакай тавсияҳои худро пешкаш менамоем. олими навовар номзади илмҳои биологӣ Қурбоналӣ Салимов бо ҳамкорон барои истеҳсоли нурии минералии микробиологӣ машғул мебошад ки талабот ба он дар соҳаи кишоварзии мамлакат то рафт зиёд мегардад. инро 20 литр оби ҷорӣ мо метавонем ки илова кунем ва муддати 2 соат 1.5 соат яъне ором нигаҳ медорем барои чӣ ки фаъолияти бактерияҳо аз ҳолати спора ба афзоиш гузаштан яъне вақт лозим аст. барои ҳамин дар муддати 2 соат нигоҳ карда баъд ба ҳамун тухмие ки ҳаста дар ҷои соя яъне ки ҷое ки на он қадар афтоб аст ҳамон ҷода тухмиро коркар мекунем ва муддати 1 соат мешавад, 2 соат мешавад, 3 соат мешавад. тухми аллакай вақте ки қоқ мешавад ба воситаи об ин бактерияҳои мо ба лундаи картошка мисол мегирем мечаспад ё ки тухми зироати лубиё ё ки тухми ҷувори макка ё дигар намуди зироатҳо ин пеш аз кишт намудан яъне коркар карда мешавад. баробари ин ман дар боло қайд кардам ки дар вақти афзоиш низ ба воситаи барг мо метавонем ки инро ба растании ғизо диҳему натиҷаҳои назаррасро низ ноил гардем. ҳар як мушоҳида ва таҷрибаҳои илмӣ ки дар асоси мавзӯъҳои бунёдии илмӣ сурат мегирад барои натиҷагирии солу моҳҳои зиёде дар кор мебошад, вале мутмаъин будани олимон ба натиҷаҳои қаноатбахшу муфид онҳоро водор месозад ки мавзӯъҳои илмиро ба таври назариявию амалӣ корбаст намоянд. фақат дар 3 соли охир дастовардҳои илмии олимони институти хокшиносӣ ва агрохимия академияи илмҳои кишоварзӣ бо 5 патенти байналмилалӣ ва авроосиё қадр карда шудааст ки ҳавасмандии онҳоро барои боз ҳам тақвият додани ихтироот дар илм бештар мегардонад.